ман гуфта мегузарам, баъдан Умидҷонро даъват мекунем. Ҳамин вақтҳои охир нигоҳ кунам, агар дохили таксиҳо, маршруткаҳо якчута проблемаҳои нав пайдо шудае гӯед. Оинаш кушода намешад. Анакоз ман история аз сара сар мекунам де. Одамои ҳай ки гармакшӯрака нағз мебинад. Одамои ҳай ки саҳар ба тухм мехӯрад. Масалан, одамои ҳай ки диетанда лӯбиё мехӯрад. Масалан мегирем де, бодзиҳо ҳай. Одамои ҳай ки семечка вухӯшаш ҳай. Хулоси калом чизҳои боднок мехӯрад гӯед. Ина тибба мехе мегӯед де, парҳезӣ ёки боднок. Як кас нимкас амна мехӯрад гӯед, вай аз ҳамон лаҳза иборатан барои общество зараровар ҳисоб мешавад. Яъне ки вооруженный человек любое время кафиданаш мумкин де. Не ҳай, яктаримта ба одабу бо фаросато ҳай ки чет ба рафта секин обезвредит када бомбачаи омда мисол дар общество мегадад бо. Душанбе намхе якта ҳодиси зӯр шуд гӯед. Такси хе линияҳо ҳай, агар душанбе рафта бошед медонед она хе 7 сомон ба мешинед меред. Намхе шити ойнаҳош рус гӯед ки қафо ва якта вай будасе диетанда. Бурафтесим ки пах шуду. Вспишка доду шуде даруни мошин. Таксиста бена мама нигоҳ кардости яхе. Аку ман гавзанам гӯм, гавзананда хабардиҳанда де. То есть ким анамун кора кунад, значит гӯд, значит ҳамун худаш анамун. Манам секин ин гапа коронавируси будам, гуфтам ози эътибор додед, гуфтам мейло грипп шудааст, гулиш дар кардааст, гуфтам ин баного вирус неми маскиче када гиред, гуфтам. Баям ту гифту маскиче каду? Бо мама нигоҳ кардост гиред яхе. Чо кард? Гум ака чишмамон сӯхтеса. Бурафтосим де бо дангар. Вай оборот мегифт аз гӯед. Фаҳмидиста? Масалан, восьмой элемент, ягонта атири роза, шафёра бӯй тӯпиш, резина, тӯпаланг, ягонка самбӯса хӯда шитафрондаги камкак бӯи самбӯчаи мондагиш. Ҳамаш якҷоя шудем, хе чағ мезад. Бо сехе мешуд аз гӯед вай ҷанивар. Поин ки мебурафтагиш буд аз гӯед. Боло ки мебурафтагиш буд аз гӯед. Сони беспилотникаш бас. Калатона куҷо натиқонид мебиёд де кофта. ташаккури зиёд ҳаматон бисёр зали гарм ҳастед. Ман сипосгузор ҳастам ки ин қадар бо шумо мобайни мо коннект аст. Ман Умид Абдуллаевро даъват мекунам ва баъд боз шоумонро давом медиҳем.